Салом алейкум амак. Шумо нағзин, сиҳат саломатин? Тинч, соз. И дай моҳи сентябр бар ҳар сол ҳам хел буд ё не? Не. Со хунук омада. Парсол ҳарим ноябр базадам. И моли ам деҳаи Саратоға ё ки? Деҳаи Саратоға. Искандаркуло. Ҳама. Мешешме. Мо аз Душанбе омадем. Не олимои пиряхшиносои саги шумоа? Чӣ намегӯ? Якта? Чанд сар гӯсфанда? 1000 та. Дай вақти якбуз балакша мекишию далаи печка. Ин барф шуда. Саломат бишед. Номи шумо чия? Шӯрат. Кай Шӯрат? Панҷикин. Иҷа тинҷ мохӣ? Шукр раҳмат. Боло рафтанӣ барф бас мекарда боша ё не? Намедонам.